салому дуруд ба шумо бинандаҳои азизи телевизиони вилояти Суғд. Шукрона аз соҳиб истиқлолӣ, меҳан ва сиёсати хирадмандонаву фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мекунем ки тӯли 7 сол инҷониб озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман сартосари кишварамон баргузор гардида истодааст. ёдовар мешавем ки озмуни мазкур бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, баланд бардоштани мақому маҳорати касбӣ, дарёфти беҳтарин намунаҳои оҳанг, таблиғ ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, санъати тасвирӣ ва дизайн ва сурудҳои тараннумгари дастовардҳои замони истиқлоли давлатӣ, саҳми пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тарғибу ташвиқи анъанаҳои мероси ниёгон нигаронида шудааст. аъзои ҳакамони даври вилоятӣ ки бо қарори раиси вилоят аллакай тақсим шудагӣ буд, дар ҳамаи 18 шаҳру ноҳия сафар карданд ва аз ҳунарнамоии довталабони даври якум бархурдор шуданд ва зиёда аз 1580 нафар дар даври якум ширкат вардиданд дар 5 номинатсия. мо медонем ки аллакай соли дуюм аст ки озмун дар 5 номинатсия баргузор мегардад ва солҳои пешин ҳамагӣ дар 3 номинатсия буд: сарояндагӣ, бастакорӣ ва навозандагӣ. Ва соли дуюм аст ки 2 номинатсияи дигар, номинатсияи санъати тасвирӣ ва дизайн ҳамроҳ карда шуд. Анамин аз рӯи 5 номинатсия довталабон ба даври якум дуюм роҳхат гирифтанд ва бо қарори раиси комиссияи ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман, ҳайати ҳакамон аз ҷумҳурӣ шурӯъ аз санаи 17 июни соли ҷорӣ то санаи 20 даври дуюми озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман дар кохи Суғдиён баргузор гардид ва ба ҳунари довталабон баҳогузорӣ карданд ва дар натиҷа дар ҷамъбаст аз рӯи 5 номинатсия зиёда аз 112 нафар роҳхат ба даври сеюм ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифтанд. эълон гардидани озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявиро мардуми кишвари азизамон хуш истиқбол намуданд. баъди ҷамъбасти даври аввали озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ки дар он 1529 нафар иштирок доштанд, 776 нафар ба даври вилоятӣ роҳхат гирифтанд. می‌بینیم که دوم مرحله ازمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من به انجام رسید و در دوره یکم من چون اعضای حکمان بودم و ما به 18 ناحیه شهری ولایت سوغد رفتیم، در کوفتوکوبی چهره‌های نو بودیم و البته بسیار نارسایی ها هم دیده میشد. سطح نوازندگی و سرایندگی آنها نه اونقدر به طلبات جوابگو بود و در بعضی ناحیه ها همین چیز دیده میشد. ولی البته باز گفتن لازم است که این در نامیناسی‌های سرایندگی اکادمی، نوازندگی اکادمی نارسایی دیده میشد در همه ناحیه شهر ولایت سوغد. برای چی؟ چون که در اینجا کمبودی از در چی دیده می شود؟ در نارسایی متخصص، یعنی آموزگاری که همین با ما شاگردان را آماده می سازند و این به یک فکر می آورد که یعنی ما باید در سیستمی تعلیمی موسیقی باید کمی نوگانی ها داریم و آن را برای پیش بردن متخصصان نو را وابسته به اونی که از کدام ناحیه شهر ولایت
ҳастанд, равона созем барои омода сохтан. аз санаи 17 то санаи 20 июни соли равон дар муассисаи давлатии кохи фарҳанги суғдиёни шаҳри хуҷанд бо иштироки ҳайати бонуфузи ҳакамон даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман бо ғолибони даври аввали шаҳру навоҳии вилояти суғд баргузор гардид. бояд насли имрӯзии даврони истиқлол шукргузорӣ аз ин фазои ободу озод намуда барои бо самбаланд бардоштани нуфузи таъриху тамаддун ва фарҳангу санъати миллиамон саҳми арзандаи хешро гузоранд. баргузории озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман имкон дод ки имрӯз ҷавонони соҳибзавқу соҳибистеъдоди кишвар бо иштирок дар чунин озмун ҳунару истеъдоди худро муаррифӣ карда тавонанд. боиси хурсандист ки имрӯз ҷанбасти даври вилоятии озмуни ҷумҳурии тоҷикистон ватани азизи ман гардид. шогирди мо имрӯз сазовори ҷои сеюм гардид. инчунин роҳхат ба давраи ҷумҳурӣ гирифтем. мо кӯшиш дорем ки дар давраи ҷумҳурӣ бо омодагӣ хуб омода шуда рафта як ҷойҳои нағзро сазовор шуданро орзу дорем. чанд соли пеш озмун аз рӯи 3 номинатсия баргузор карда мешуд, вале бо талаботи ҳавасмандон ва хоҳишмандон бобати иштирок дар озмун 3 номинатсия ба 5 номинатсия иваз карда шуд. ин иқдом саҳнаи санҷишии қувваи маҳорат ва малакаву ҳунари иштирокдоронро бозам фарохтар кард. дар номинасияи навозандагӣ як жанри дигар ҳамроҳ кардан дар қатори навозандаи миллӣ навозандаги як номинасия навозандаҳои аврупо асос ба монанди созҳои мусиқии фортепиано аврупо асос, кларнет, тромбон, скрипка анамин чия жанра ворид кардан ва хушбахтона довталабон аз рӯи анамин номинасияам роҳхат гирифтанд. дар даври дуюми озмуни ҷумҳурии тоҷикистон ватани азизи ман, яъне ман чун ҳакамон будам, вале аз сабаби норасоӣ дар концертмейстер, барои концертмейстер аз ҳамаи ноҳияҳо вақте ки мо рафтем ба чун ҳакамон ва ман дидам ки концертмейстер намерасад ва он ҷавонони лаёқатманде ки менавохтанд, ман гуфтам дастгирӣ мекунем, албатта вақте ки ба шаҳр меред ман концертмейстер мекунам. ва барои ҳамин вақте ки шогирдони худам ҳам буданд, барои ҳамин ман аз аъзои ҳакамон даст кашидам ба
барои дастгирӣ намудани шогирдон навозандагон. Дар ҳамаи номинатсияҳо қариби ки аз 700 зиёд иштирокчиён буданд ва дар ҳамаи номинатсияҳо 6 нафарӣ ба ҷойҳои намоён сазовор шуданд. Ва дар номинатсияи навозандагии академӣ ман дидам ки навозандагон яъне ансамбл дуэти скрипка навозон ва аллакай ҳамин дар ҷараёни 7 сол дида мешавад ки ҳамин скрипка яъне меъёри худашро ёфта истодааст ва он ташаккул ёфта истодааст ва ҳаваси ҷавонон ба ин асбоб бисёр аст. Ин бисёр хуб аст. аз рӯи номинатсияи навозандагии эстрадагӣ иштирок намуда сазовори ҷойи аввал гаштам дар даври вилоятӣ ва боз ҳаракат мекунам ки дар даври ҷумҳуривӣ иштирок намуда ҷойи намоёнро ишғол намоям. асар аз устод Умаров Ҷӯрабек танини навои тоҷик ном дорад. аз рӯи номинасияи сарояндагӣ ва навозандагӣ аз синни 12 то 17 сола ба даври ҷумҳуриявӣ 36 нафарро хат гирифтанд. аз ин шумора Амирхон, Назокат, Дилноза ва чандин нафарони дигар буданд ки бо ҳунару маҳорати иҷрокунандагӣ аз ҷониби ҳакамон баҳои сазоворро соҳиб гардида ба даври ҷумҳуриявиро хат гирифтанд. дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман баромад намудем ва хушбахтона имсол сазовори ҷои аввал гардидем. Дар даври вилоятӣ албатта минбаъд кӯшиш менамоем ки дар даври ҷумҳуриявӣ ҳам хуб баромад намуда сазовори ҷои аввал гардем. Ташаккури зиёд барои пешвои муаззами миллати мо ки барои мо инчунин ғамхориҳоро карда истоданд. Ин озмун барои ҷавонон аввалаш ин ки хеле шавқу рағбати зиёд мешавад барои санъат, барои пешрафти худомон. мо бисёртар кӯшиш менамоем ки ба дигар озмунҳо баромад намуда сазовори ҷойҳои намоён гардем. дар номинасияи навозандагӣ ва сарояндагӣ аз синни 18 сола то 35 сола 42 нафар ба даври ҷумҳуриявиро хат гирифтанд. дар чаман то рахти ноз آن قد دل جو می کشد سرو خود را از خجالت بر لبی جو می کشد یاره. من با همین سرود یعنی با سرود بیباکچه در دوره ولایتی آزمونی تاجیکستان وطن عزیزی من اشتراک نموده جای سوم را اشغال کردم و باز حرکت میکنیم در دوره جمهوریوی نیز اشتراک نموده جاهای خوب را سزاوار گشته باشیم و مینتداری خود را به پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان میرسانیم که برای ما جوانان امروز به نهایت چنین آزمون را تشکیل کرده به نهایت غمخواری های زیاد کرده ایستادند. تشکر زیاد. این مخمس چون زیم از ҷараёни баргузории озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи манро раиси иттифоқи композиторони тоҷикистон дар вилояти Суғд Назира Ғайбуллоҷонзода чунин шарҳ дод. вақте ки дар номинасияи синни соли калон солон дар номинасияи навозандагӣ ба ду жанр тақсим намуданд, яъне навозандаи халқӣ, асбобҳои халқӣ ва навозандагони асбобҳои аврупоӣ. Ин бисёр ба худ
навозандагони яъне асбобҳои халқиро ба худ ҷалб намуд ва вобаста ба ҳамдигар дар ҳамин ду ҷараён яъне ташаккулёбӣ ҳавасманд кардани ҷавонон дида мешавад, вале дар сину соли хурдсолон ин ба ду нав тақсим ба ду гурӯҳ тақсимот нашуд ва аз ҳамин сабаб бисёр навозандагони моҳири хурдсол аз сабаби медонед дар асбобҳои халқӣ вақте ки кӯдак 5 сол машқ мекунад ва ба як чиз ноил мегардад, дар асбобҳои аврупо яъне фортепиано, скрипка бояд кӯдак бисёр машқ кунад, бисёр солро ҷараён мегирад омӯзиши ин асбобҳо ва албатта аз ҷиҳати шунавоии ин асбобҳо мукаммал ҳастанд, овози мукаммал доранд, вале ин асбобҳо дигар хел садо медиҳанд ва талаботи ин асбобҳо аз рӯи навозандагӣ тамоман дигар аст ва вақте ки мо ҷудо мекунем, албатта ин имконият медиҳад ба вақте ки ба гурӯҳҳо тақсим мекунем, ин ба хурдсолон яъне имконият медиҳад худро дар ҳамин асбоб ҳавас пайдо кунанд ва муаррифӣ кунанд ва мумкин дар оянда ин чиз албатта ҷорӣ карда мешавад. сол то сол тӯли 7 соле ки озмун баргузор мегардад, он бештар ба ҳадафу мақсаде ки пеши худ дорад расида истодааст, мегӯяд Олимҷон Юсупов, аъзои ҳакамони озмун. ман итминони комил дорам ки намояндагони вилояти Суғд чун ҳамасола имсол низ ба даври ҷумҳурӣ иштирок мекунанд ва сазовори ҷоҳии намоён мегарданд ва шарафи вилоятро дар ҷумҳурӣ ҳимоя мекунанд. дар рафти озмун иштирокчиён аз тамоми шаҳру навоҳии вилоят фаъолона иштирок доштанд. натиҷа он буд ки дар охир озмун ҷамъбаст гардида ғолибон ба даври ҷумҳуриявӣ роҳ хат гирифтанд. бимоҳро қосимӣ, мудири бахши фарҳанги ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз муваффақиятҳои шогирдон хеле қаноатманд буд ва ба мо чунин ибрози ақида кард. соли ҳафтум аст ки дар ватани азизамон озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон, ватани азизи ман, бо сарпарастии бевоситаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор мегардад. боиси ифтихору сарфарозист ки дар даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон, ватани азизи ман, аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров зиёда аз 50 нафар иштирок намуданд ва 20 нафар соҳиби ҷойҳои намоён гардиданд, яъне соҳиби ҷойҳои аввал, дуюм ва сеюм. ва мақсади асосии озмун дарёфти истеъдодҳои нав дар соҳаи санъат, ривоҷу равнақ додани соҳаи санъат ва тарбияи зебопарастии ҷавонон дар ин самт мебошад. ва ман бовари комил дорам ки ин озмун ба ҳадафи худ расид ва расида истодааст, чунки аллакай дар ноҳияи мо ғолибони даври ҷумҳуриявӣ ки солҳои пеш ҷойҳои намоёнро гирифта буданд, имрӯз дар шӯъбаи фарҳанги ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ансамбли ҳам шашмақомхонон ва ҳам эстрадӣ кору фаъолият намуда истодаанд ва аллакай шогирдони онҳо дар ин озмун иштирок намуда истодаанд. миннатдори худрамро ба муҳтарам раиси вилояти Суғд мерасонам ки моро қадр карданд ва сазовори ҷои дуюм шудем дар жанри эстрада ва шукр мекунам ки давлати тинҷу осудагӣ ва зиндагонӣ ба сар бурда истодаем. ман бо суруди пешвои миллати мо баромад карда будам ва соҳиби ин ҷоиза шудам ва дар даври ҷумҳуриявӣ насиб бо тайёрӣ ҷиддӣ мебинем ва умедворам ки ҷои намоёнро ишғол мекунам ва ҳамеша номбардори давлату миллати худ ҳастем. баргузории озмун як маҳорати нав, як истеъдоди нав, таҷрибаи ҷавононро мо мебинем, масалан чӣ хел кор карда истодаам. ин як пешравии давлати мо аст, барои он ки мана бинед сол аз сол ҷоиза калон шуда истодааст, довталаб бисёр шуда истодааст ва умедворам ки аз ҳар як ин озмун яке аз ҳунармандони беҳтарин мешаванд ҳар як иштирокчӣ ва дар оянда мехоҳам ба ҳар як иштирокчии ин озмун муваффақият, комёбӣ барори кор ва ҳамеша Тоҷикистони азизи мо чӣ хеле ки пешвои миллати азизи мо мегӯянд ба пеш.
бо ихтиёр валиев иштирокчӣ аз ноҳияи ҷаббор расулов аз рӯи номинатсияи санъати тасвирӣ мо дар даври аввал ҳам суҳбат гашта будем ва инак ихтиёр ғолиби даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман гардид ва ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифт. ман дар даври аввал аз рӯи номинатсияи санъати тасвирӣ иштирок кардагӣ будам. ба даври вилоятӣ роҳхат гирифтагӣ будам. мана имрӯз даври вилоятӣ ба ҷой гирифта даври сеюм давра ба роҳхат гирифтам. бо асари нағз офарида якум ҷоя гирифтам ва ҳаракат мекунам. миннатдории худро ба ташкилкунандагои озмун мерасонам. тавре дар оғоз қайд намудем, озмун шумораи зиёди хоҳишмандонро аз шаҳру навоҳии вилоят ба ҳам овард. аз кӯҳистони Мастчоҳ аз рӯи номинатсияи санъати тасвирӣ ороиши амалӣ аз жанри кундалкорӣ мулло Давлат Шарифов ҷои дуюмро сазовор гардид. аз рӯи номинатсияи санъати тасвирии ороиши амалӣ аз жанри кундалнигорӣ аз озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок намуда дар даври якуми ноҳиявӣ сазовори ҷои аввал гаштам ва боиси ифтихор ва шарфмандист ки имрӯз дар даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявӣ иштирок намуда сазовори ҷои дуюм гаштам ва инак ба даври сеюми озмун роҳхат ёфтам ва кӯшиш менамоям ки дар даври сеюми озмун бо як рақобати асари мукаммал иштирок намуда сазовори ҷои намоён гардам ва боиси ифтихор ва шарафмандист ки пешвои муаззим миллат муҳтарам Эмомалироҳмон баҳри мо ҷавонон чунин як озмуни ҷумҳуриявиро ташкил намуданд ки мо ҷавонон чунки ба санъат рӯ оварем ва анамин ҳунару истеъдоди волаи хешро баҳри тамоми ҷаҳониён муаррифӣ намоем, эҳё кунем ки чунки аз байн наравад, чунки ҳар як давлат бо ҳамин расму оини хеш дар ҷаҳон мешиносанд ва ман бозам кӯшиш менамоям ки дар дигар озмунҳои берун аз ҷумҳурӣ иштирок намуда парчамбардори анъанаи ватани миллати хеш бошам. дар номинатсияи сарояндагии академӣ жанри ҳамовозон яъне хор ва хори панҷнафара иштирокчиён аз шаҳри Хуҷанд хеле хуб баромад карданд ва аз ҷониби ҳакамон баҳои баландро сазовор гардиданд. дар номинатсияи сарояндагии академӣ яъне дар сину соли хурдсолон гурӯҳи хорсароёнро омода сохтам ва фикр мекунам онҳо бисёр нағз баромад карданд, ҷои сеюмро ишғол намуданд. дар он ҷумла дар номинатсияи овозхони академии гурӯҳи калонсолон яъне ансамбли овозҳои мардона аз 6 нафар секстет омода сохтам ва онҳо асари нави маро иҷро намуданд ки 4 овоза буд ва фикр мекунам аз ӯҳдаи ин иҷроиш баромаданд. از فرهنگ ملت مشتعاریم تو از اشنگ ملت مشتعاریم کلامت باستانی فموزیم که از فرهنگ ملت مشتعاریم که از فرهنگ ملت مشتعاریم дар маҷмӯъ мувофиқи ҷанбасти ҳакамон аз 1529 нафар ғолибони даври аввал ба даври дуюм 776 нафар роҳхат гирифтанд ва аз 776 нафар ба даври ҷумҳуриявӣ 112 нафар аз рӯи 5 номинатсия имконияти иштирокро пайдо карданд. чун маҳорату малакаи иштирокчиён хеле хуб буд,
аъзоёни ҳакамон боз ба 20 нафар иштирокчиёни болаёқат тавсия доданд ки дар даври ҷумҳуриявии озмуни тоҷикистон ватани азизи ман дар шаҳри душанбе иштирок намоянд. ғолибони даври дуюми озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман бо диплом, сипоснома ва маблағҳои пулии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд қадрдонӣ карда шуданд. ғолибони даври дуюм ба даври ҷумҳуриявӣ ки даҳаи дуюми моҳи сентябри соли равон дар шаҳри душанбе баргузор мегардад иштирок менамоянд. мо бошем бинандаҳои азиз ба тамоми ғолибони даври вилоятӣ дар даври ҷумҳуриявӣ барору ғолибиятро таманно менамоем. минбаъд низ аз дастовардҳои эшон тариқи барномаи тоҷикистон ватани азизи ман ба шумо маълумот хоҳем дод. боқӣ то барномаҳои оянда сеҳатманду сарбаланд бошед. хайр.